ҳамроҳхон Акимова, модари ҳуқуқшинос ва сиёсатмадори шинохтаи тоҷик Шокирҷон Акимов рӯзи 16 июли соли 2024 дар шаҳри Конибодоми вилояти Суғд аз олам чашм пӯшид. ӯ 86 сол дошт. Яке аз наздикони хонаводаи Ҳакимовҳо ба пойгоҳи хабари Бомдод хабар дод ки маросими намози ҷаноза ва дафни ҳамроҳхон Акимова рӯзи 16 июл соати 18:00 дар қабристони шаҳри Конибодом баргузор мешавад. ҳамсӯҳбати Бомдод гуфт, ҳамроҳхон Акимова солҳои тӯлонӣ дар соҳаи тибби шаҳри Конибодом кор карда, модари серфарзанд низ буд. Фарзандони аз ҳама шинохтаи ӯ доктори илми ҳуқуқ Шокирҷон Акимов ва бародарони ӯ Зокирҷон ва Ғафурҷон Ҳакимовҳо мебошанд. Шокирҷон Акимов 19 апрели соли 1966 дар Конибодом ба дунё омада 4 фарзанд дорад. Шокирҷон Акимов солҳои 1990 донишкадаи Политехникии Тоҷикистон ва соли 1998 Донишгоҳи Миллии Тоҷикистонро хатм карда, соли 1998 то соли 2002 аспиранти пажӯҳишгоҳи фалсафа ва ҳуқуқ ва аз соли 2005 то 2009 докторанти пажӯҳишгоҳи давлатӣ ва ҳуқуқи Академияи илмҳои Тоҷикистон буд ва рисолаҳои ҳам номзадӣ ва ҳам докторияшро дар Москва ҳимоят кардааст. Шокирҷон Акимов соли 2006 дар донишкадаи технологияҳои инновасионии Донишгоҳи байналмилалии Тоҷикистон сазовори унвони профессор шуда буд. Шокирҷон Акимов муаллифи беш аз 90 асари илмӣ аз ҷумла 15 монографияву китобҳои дарсӣ ва сиёсатшиносист. Шокирҷон Акимов ҳамроҳ бо Раҳматулло Зоиров, яке аз асосгузорони ҳизби мухолифи социал-демократи Тоҷикистон ва муовини Зоиров дар ин ҳизб буд. баъди аз раҳбарии ҳизб истеъфо додану аз сиёсат канор рафтани Зоиров, ҳизби социал-демократ амалан аз фаъолият боз монд. Раҳматулло Зоиров 8 май соли 2024 дар синни 66 аз дунё гузашт.